Ассалому алейкум, подписчикои азиз, ҳама каса созин хубед. Мағозаи сано омадагием дахтарако ҳам қаплачаи фасон овардаги. Айно навор доштем 800 сомон дар мағозаи сано бошад. Акси сар дадаги 500 сомон шудаги. Касе дӯстдорони куртаҳои кушод ҳастанд ва ранги сиёҳ ки одама харобак мегирад. Беҳад фасон модели новинкаи ҳамин сола. Нарх акси гуфтем 500 сомон. Савдогар дастафка дорад дахтарако. Байни дуюм сеюм дарвоза аз тарафи пажарка бахшиш магазин 114. Касе дастафка дар кора марҳамат. Нашоти дастафка метавонед дар WhatsApp рӯи экран буда нависед дахтарако хушро пешакошон тугма дора аҷоибот фасон бори новинкаи ҳамин сола аксияи идонаи дахтарако биен аз наздик дида харидорӣ кунем мешавад подписчикои азиз. Ва дахтарако и хушруги киртачара бинед аллакай баъди туё сар мешавад. Намедонед чӣ кирта пӯша ки дугона надошта боша. Албатта ҳамин намуд киртаро харидорӣ кунем. Беҳади бад хушрӯ. Нархошон 1500-1600 буд. ҳозир дар ҷои саноат 1400 сомон шудаги дахтарако. И дигар моделошам аст. Ай фиолетови аввал нишон додагимон як ранга. Бани моделош аст дахтаро бинед чӣ хел хушрӯчанд. Бардови, сурхи, анори, оранжеви, яъне кирпичневи, хулоса хаки, бирӯзовый, писташки ҳама намудаш сиёҳ, электрик, кабути электрик. Як дунё ранг дора, рангошон беҳад фасон. Касе дастафка дар кораи WhatsApp хитшуда менависен бо адени сурат мепарте закасуна қабул мекунанд дастафка равон мекунанд то апои баталма размер ҳаст ба ҳазур дромада фармоиштем бозори Корвон аз тарафи пажарка байни дуюм сеюм дарвоза магазини шишагӣ магазини 114 дахтаро акои хушрӯ бархти алманал бори Дубай ҳама коракои дастии хушрӯ гира бинед дахтаро нархошон дар ҷои саноат аксия шудагия дахтаракои хушрӯ 1700-1800 буд ҳозир 1300 сомон шудаги ай ҳамин тугмадорш дахтарако ҳозир чихе тренд шудаги та сета расветка дора баъд ни гулдорам дар ҷои саноат ҳаст дахтарои хушрӯ 1300 сомонай касе конкрет харидора муомила мекуна дастафкам дора дахтарако суроға бозори Корвон аз тарафи пажарка байни дуюм сеюм дарвоза магазини 114 магазини шишагия дахтаро хушрӯ двойка омадаи дар ҷои саноат аҷоибот фасон ира бинед турецки дахтарако рангша телефони пас омадаи тёмни коричневия дахтаро нарх 600 сомон буд акси сар даги 500 сомон ҳозир расветкошон нишон метиҳам размеротон ҳастай дахтарако ина ранги бардови дора дахтаро бо коричневи бо тёмнитар дорад дахтаро бо хаки цвет дорад ранги сиёҳ дорад хулоса 5-6 та ранг дора ҳама рангош хушрӯ нархошон гуфтем 500 сомон аксия кардаган касе ки дӯстдори двойка ҳай ам хеле двойка махбул шай метавонед дар омада дар WhatsApp заказ кунед дастафкам дора дахтарако суроғари бурга мегум бозори Корвон аз тарафи пажарка байни дуюм сеюм дарвоза магазини шишагӣ магазини 114 ё ҳамин нархая ина ёрам дахтарако нав омадагиан нигоҳ кунед як размер чӣ хел гуфтӣ 1 то 4 яъне аз 48 то 54-56 пӯша мешавад нархи ёрам 500 сомон дахтаро дига нархая ина 500 я ира бинед дахтарако ина 500 сомон купра ипек дахтарако хушрӯ соҳибошон омадеста ина купра ипекора бинед дахтаро камтар пастар нишонтия купра ипекои оригинал дахтаро 500 сомон турецки дахтаракои хушрӯ киртои иди омада да тана инаи хоҳармон Аминаҷон будай нигоҳ кунед ё фурӯшиан ака ҳозир аст новинка нархҳои вайтона бигӯен скидкаотона бигӯен дарав ина подписчикои азиз ҷошта 500 сомон дар мағозаи саноат размерои кушодак ба кирта чӣ қадр сабукакай фикр намекунед танад киртай бовар мекунед вапше вауи бадай дахтаракои хушрӯ суроғари бурга мегум бозори Корвон аз тарафи пажарка байни дуюм сеюм дарвоза магазини 114 ҳарир меган баъзи одамо ҳарчи турецки шай дахтаро ванкрипошам буда сабукай танада беҳади бад хушрӯя дахтаро бовар дорум бигирем пушаймон намешавед якум бор мехарен дуюм борам бо расветка мекунем 500 сердечка ябни новинкай дахтаро ҳамин сола ҳай بیاین تماشا کنین ای پش ببینین همه نمود رزمیرو هستن تویتسکی تازه аҷоибот хушрӯ дахтаро дастафкам дора нашоди дастафка метавонед дар WhatsApp шон нависен дахтаракои хушрӯ дахтаракои хушрӯ ира бинед қаплачои фасон и да даста чи мамина ин ҷон шарф шарф доштай дахтаро
اینا بینین چه کشتی خوشرای که تو چیکاره تو کرتای دخترا кушодаga سرس دخترا то 60 размер меша подписчикои азиз беҳад фасон коричневый هستای بعد سبز هستای нархошон аксия шудаги духтарои хушрӯ 700-800 сомон буд ҳозир аксия қад чанд сомон ай 450 сомон то 400 сомон мекте то 400 сомон медодиан духтарои хушрӯ дига моделоша моделош дигая ина духтаро иқа хушрӯчан аҷоибот фасон касе ки дӯстдорони куртаҳои кушод ҳастанд ё ин ки худашон буз балакина барои ҳоҷиёнҳо двойка шар ва куртаи кушод мепӯшанд дар мағозаи саноат ҳама намуча дарёб мекунед духтаро ира бинен иқа хушрӯчан духтаро касе да дастафка дар кораи рақамҳои савдогара дар рӯи экран мондам даромада заказ кунед духтаро духтаракҳои хушрӯ бо платьёи итальянкои фасон омадаи дар ҷои саноат иёрам нархошон аксияян гуфтен чанд сомон 400 сомон ино аю паделкои 180 сомон 200 сомон нестанд ино 400 сомон биён ай пеши бинен мебинед чӣ качествоаш хушрӯ беҳад фасони бад вибр омада бинен ҳама размеро ҳастанд ина духтаракҳои хушрӯ як бор дигар сурғара мефаҳмонам аз тарафи пажарка байни дуюм сеюм дарвоза магазинои шишагӣ меша магазини 114 магазини саноатай духтарои хушрӯ ва духтаракҳои дуйкачора бинен иқа хушрӯча бори новинкаи ҳаминсолаи аҷоибот фасон духтаро нархошон 1300 сомон буд ҳозир аксия сар додаги 700 сомон ва духтаро нархора диден аҷоибот хушрӯ баъзи платья ва абая болопӯшиш яъне ҳастай иро болопӯшоша духтарако ба дигар чиам пӯшида метавонем беҳад хушрӯ бори новинка ҳамин сола 2025 духтарако аҷоибот ҳама корои дастӣ ҷои саноатай духтаро баъди 1500 меша духтаро бозори корвон аз тарафи пажарка байни дуюм сеюм дарвоза магазинои шишагӣ мешад магазини 114 духтаро подписчикои азиз нигоҳ кунед чӣ болопӯшакҳои хушрӯ омадагиай аҷоибот фасон ё гуфтен турецкия баъзи платья доштай рабин 500-600 сомон будан 450 сомон кадед ин расветкош будая набинед духтаро чӣ хушрӯ бори новинка вообще фасонай баъзи турецкия рангш намерава пада ай танаги худум боша ина расветкоша бинед сабука ҳеҷ кас надора ай 4 та ранг дошта ҳар чораш хушрӯ ни обични леонои оригиналай духтаро чизи шушта истифода мекардаги кирпичнишам хушрӯ будай рабни вообще вауски баъд инчунин ипекҳои туркимонам арзон кардаги бинед 600 сомони ино 1200 сомон 1000 то 1000 мефурӯхем 600 сомон ина ёша бинед ёрам новинкаан духтаро ҳамин сола барои такадаги успекнед камон то идай духтаро 600 сомон ҷои саноат духтаро бозори корвон аз тарафи пажарка байни дуюм сеюм дарвоза магазини 114 мақсад ай 600 сомон то 1400 сомонора ипек дорем ипекҳои оригиналан барои модаро аҷоибот хушрӯ гулои зинда модело ҳастанд ира бинед чӣ хушрӯи апайки вообще фасони ба апликатсия доранд дидед кори дастӣ ҳама кори дастӣ хушрӯи ина и 1000 сомон 1100 1200 будет 1000 сомон ура нишон додам ина иша бинен ва ба дараҷа товус будай духтаро корои дастӣ қатӣ вообще неста ис модель ҳоли ман надидам да ягон ҷо пуштишкати бинен вообще хушрӯ ва духтарако ипекҳои бинен қа хушрӯчанд ино 1200-1300 сомон будан 1100 сомон кадагиан духтаро ипекҳои оригинал духтаро турецкӣ вообще хушрӯи апабинен бори новинкаи ҳамин солай духтаро турки бисёран духтаро ино ҳама тоза туркиян ба ира бинед чӣ хушрӯи аҷоибот ранги халат пӯшида метавонанд ҳам ранги крита
нархоям мегуфт اینا 600 сомона 600 сомон буде духтаро 600 сомон اینو ببینید چقدر خوشگله این ایشا ببینید و پوشه خود برای ببینید پاتیای فسانی ترکی دارن 600 ترکا بار بسیاره همه را ما نشان دادن نمیتونم ایتش بیاین یا که در واتساپی اپای سانو بنویسید бозори корвон аз тарафи пажарка духтаро байни дуюм сеюм дарвоза магазини шаги магазини 114 به خط فسونه новинкай духтаро ира اپای سانو را در واتساپ بنویسید صورت بیشتر روی کنید